дар доираи ташаббусҳо бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр дар деҳот, маҳаллаҳои аҳолинишини шаҳри Турсунзода низ корҳои созандагиву ободонӣ дастаҷамъона бо суръат идома доранд. Дар ҷамоати деҳоти Қаратоғ мувофиқи нақша 34 иншооти таъйиноти гуногун ба нақша гирифта шуд. То имрӯз 20 он аз ҷумла марказҳои савдо, сартарошхона, майдончаҳои варзишӣ, ошхонаву сардхона марҳила ба марҳила сохта ба истифода дода мешавад. Дар боқимонда иншоот айни ҳол корҳои сохтмонӣ идома дошта, соҳибкорон нақша доранд баъзеи онро то рӯзи ваҳдат ба истифода супоранд. аз ҷумла корҳои сохтмонӣ дар иншоотҳои ҳаётан муҳим корхонаи коркарди коғаз бо фарогирии 30-40 нафар коргар дар деҳаи Зарнисор аз ҷониби соҳибкори деҳаи Қаратоғи шаҳри Турсунзода ва тарабхона марказҳои савдо, ошхона ва чойхона дар деҳаи ба номи Саидалӣ Табаров аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ Маҷидуфо идома дошта то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода дода мешавад. бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Қаратоғ 34 адад иншоотҳои ҷашнӣ ба нақша гирифта шудааст, ки то ҳол 18 иншооти он сохта ба истифода дода шуд. То таҷлили 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ки 13 адади он боқӣ мондааст ва мо кӯшиш ба харҷ медиҳем ки иншоотҳои боқимондаро сохта ва ба мавриди истифода қарор диҳем. аҳли ҷамоат кӯшиш ба харҷ медиҳад ки ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои назаррас пешвоз гирем. бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди хонаҳои баландошонаи бисёр ҳуҷрадор, мактабҳои типи замонавӣ, марказҳои ташхисиву табобатӣ, варзишгоҳ ва комплексҳои варзишии замонавӣ, марказҳои дилхушиву фароғатӣ, тарабхонаву чойхонаҳои миллии замонавӣ, марказҳои савдову хизматрасонӣ ва биноҳои маъмурии замонавӣ аз ҷониби мақомоти маҳаллӣ ва соҳибкорони ватандӯсту ободкор ба нақша гирифта шуда марҳила ба марҳила ба истифода дода мешавад. гузориши Хуршед Ҳалимов, Тоҳир Сулаймонов аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоотии Навид.